дар толури суди вилояти суғд нишасти матбуотии суди вилояти суғд доир гардид. Раиси суди вилояти суғд Бахтиёр Оқилзода ба намояндагони васоити ахбори омма оид ба 6 моҳи фаъолият ҳисобот пешниҳод кард. Дар давраи ҳисоботи аз ҷониби суди вилоятӣ ва судҳои шаҳру ноҳияҳо дар марҳилаҳои якум, кассатсионӣ ва назоратӣ 17232 адад парвандаҳои гражданӣ, оилавӣ, ҷиноятӣ, маъмурӣ, дархостҳои мақомоти тафтишотӣ пешакӣ ва пешниҳодҳои муассисаҳои ислоҳӣ баррасӣ шудаанд. Дар ин давра дар коллегияҳои суди вилоят 170 адад парвандаҳои ҷиноятӣ, 142 адад парвандаҳои гражданӣ, 193 адад парвандаҳои оилавӣ ва 35 адад парвандаҳои маъмурӣ баррасӣ гардидаанд. дар нимсоли аввали соли 2020 ба суди вилояти суғд ба ҳайси марҳилаи якум 14 адад парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати 36 нафар, 15 адад парвандаҳои гражданӣ, 52 адад парвандаҳои оилавӣ ва 24 адад парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ворид ва баррасӣ карда шуданд. дар ин давра ба коллегияи судии оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди вилоят ҳамагӣ 198 адад парвандаҳо ворид шуда, аз парвандаҳои номбурда 170 адад назар ба соли гузашта 298 адад ки буд, дар 6 моҳи соли 2019 яъне 128 адад парванда кам баррасӣ карда шуданд. дар натиҷа 102 адад ҳукм нисбати 118 шахс, 8 таъинот нисбати 9 шахс, 1 қарор нисбати 1 нафар бетағйир гузошта шуданд. дар қисмати дуюми нишасти матбуотӣ журналистон суолҳои худро вобаста ба мавзӯъҳои гуногун баён карданд. аз ҷумла оид ба шумораи ҷиноятсодиркунӣ дар байни занҳо ва парвандаҳои ҷиноятӣ саволу ҷавоб сурат гирифт. таъкид гардид ки вобаста ба ин дар вилоят давоми 6 моҳаи аввал 160 ҳолат ба қайд гирифта шудааст. бо моддаи 125 237 авоши дузди амволи ғайр 39 нафар, бо моддаи қаллобӣ асосан ҷиноятҳои содир мекардагиҳошон, бо моддаи одамкушӣ ҳамагӣ 3 нафар асосан бо ҳамин моддаҳо. дар 6 моҳаи соли 2020 22 парванда вобаста ба экстремизму терроризм баррасӣ шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 8 парванда кам мебошад. дар шаҳри Хуҷанд 9 парванда, Исфара 1 парванда, Истаравшан 3 парванда, Панҷакент 1 парванда, Бобоҷон Ғафуров 4 парванда, ноҳияи Ҷаббор Расулов 1 парванда, ноҳияи Спитамен 1 парванда ва ноҳияи Деваштич 2 парванда баррасӣ карда шуд. Неъматулло Мирзаидов яке аз журналистони вилояти суғд вобаста ба тақдири баррасии парвандаҳои Ихвонул Муслимин суол гузорӣ намуд. бо моддаи 187 кодекси ҷинояи ҷумҳурии Тоҷикистон 3 адад баррасӣ карда шуд. соли гузашта бошад 7 адад баррасӣ карда шуда буд. ба ғайр аз ин 5 нафар ноболиғ маҳкум карда шуданд. занҳо 6 моҳи соли 2020 ба ҷиноят содир акун гуфта намешавад мумкин тафтишот бошанд, лекин аз тарафи суд нисбати занҳо ҳукм бароварда нашудааст. бо моддаи 189 бошад 4 адад соли гузашта бошад 5 адад парвандаҳои ҷиноятӣ баррасӣ карда шуданд. зан ҳамагӣ 1 нафар ва ноболиғ нисбати ноболиғ ҳукм бароварда нашудааст. соли гузашта дар назар дорам. бо моддаи 377 прим 1/4 гӯем 12 адад парвандаҳо баррасӣ карда шуд, 11 адад ҳукм, 20 нафар маҳкум шуданд нисбати 20 нафар ноболиғ ва зан нест. бо моддаи 401 прим ҳамин сол 3 парванда баррасӣ карда шуд, соли гузашта бошад 2 адад парванда баррасӣ карда шуда буд. дар давраи пандемия аз ҷониби кормандони суди вилояти суғд ягон ҳолати гирифторшавӣ ба вируси COVID-19 вуҷуд надорад. масъулон тағйиротҳои ба амал омадаро вобаста ба реҷаи ниқобӣ ёдовар шуданд. моддаи 112 баъд 113 ҳаст риоя накардани қоидаҳои мубориза бо эпидемия. ҳамин ҷа қайд карданд ки барои дар шароити пайдоиш ва паҳншавии беморие ки барои инсон хавфнок аст ё ин ки ҳангоми амалигардонии чорабиновии маҳдудкунандаи карантинӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бархилофи талаботи махсуси мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ бениқоб қарор доштан ва ҷазо пешбинӣ кардааст аз 2 нишондиҳанда то 5 нишондиҳанда. як нишондиҳандамо агар 58 сомонӣ бошад баъд ҳисоб кардам мире 2 нишондиҳандааш 116 мешавад. баъд моддаи 374 ҳамин кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва
дохил карда шуд. Инҷа дар бораи барои паҳн намудани маълумоти бардура бо истифодаи воситаҳои ахбори омма, интернет ё шабакаҳои дигари алоқаи барқӣ. давоми 1 соат журналистон имконияти гирифтани ҷавобҳои мушаххасро ба суолҳои хеш пайдо карданд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.